Имрӯз дар бузургтарин осорхонаҳои ҷумҳурӣ ҳазорон ҳазор намунаи бозёфтҳои таърихӣ ҳифз мегарданд, ки бозгӯкунанда аз қадимтарин ҳангоми зиндагии гузаштагонамон ба ҳисоб меравад. Гоҳе як қисмате аз ашё ва ё порае аз сафол метавонад таърихеро муаррифӣ созад, ба монанди ана ҳамин табари таърихӣ, ки сабаби пайдоиши қадимтарин марҳилаи зиндагии аз ёд рафта дар Осиёи Марказӣ гардидааст. Инсоният дар зиндагӣ ҳамеша кӯшиш кардааст, то гирду атрофи зиндагиномаи хешро омӯзад ва пиромуни гузаштагони хеш маълумот дошта бошад. Ва дар ин асос пеш аз ҳама археологҳо сабаб шуда метавонанд, зеро бо бозёфтҳои хеш метавонанд таърихи кӯҳантаринро муаррифӣ карда бошанд. Гоҳе як бозёфти хурдтарин сабаби пайдо шудани бузургтарин шаҳрҳо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ гаштааст. Махсусан дар шаҳри Панҷакент пайдо шудани як табарзини хурдакак тавонист як шаҳри қадимтаринеро ба аҳли ҷаҳон муаррифӣ созад, ки нахустин тамаддунро барои инсоният пешниҳод кардааст. Бинандагони азиз, ин ҷо Саразм аст, Саразми бостонӣ, Саразме ки дар ҳазорсолаҳои кӯҳантарин мардумон ин ҷо зиндагӣ кардаву чанд ҳазорсолаи дигар аз нигоҳи одамият дур мондааст. Дар Саразм чор давраи зиндагӣ мавҷуд аст, яъне аз охири ҳазорсолаи чор то охири ҳазорсолаи се тақрибан 1500 сол дар ин ҷо зиндагӣ карданд ва аз худ масалан дар давоми зиндагиашон хонаҳои хеле зиёде боқӣ гузоштанд. Дар ин ҷо хонаҳои истиқоматӣ кушода шуданд, дар баробари ин хонаҳои маъмурӣ, яъне қасрҳо пайдо шуданд ва чанд то маъбад пайдо шудааст. Ва дар масалан ҳафриёти 5 ин маъбади меҳр аст, дар ҳафриёти 11 маъбади оташ пайдо шудааст ва ин гувоҳи он аст, ки аллакай ибтидои оини баъдан зардуштӣ ки буд, яъне оини меҳрпарастӣ маҳз дар давраи Саразм ибтидо гирифтааст. Мисол имрӯз вақте ки мо зиндагӣ мекунем дар ҳамин хонаи истиқоматӣ, таи хона пол мегем. Ҳамин поле ки мардум зиндагӣ мекунанд, ҳамин мардум андова кардаганд. Ҳамин вақте ки мо як қабата мекушоем, ҳамин бо воситаи пол мефаҳмем, ки ҳамин аллакай як давраи мардумӣ, як давраи сукунати мардуми Саразм дар ҳамин ҷа. Вақте ки мо муайян мекунем, байни ҳамин қабатҳо аллакай 10 сантиметри, 15 сантиметр фарқият дорад. Вақте ки ҳамин мардум омада зиндагӣ накарданд, бо воситаи ҳамин табиат, офатҳои табиат, ки чангу ғубор ки ҳавай қабат гирифтагӣ, ки мисол ҳамин 15 сантиметр ҳавай бо воситаи ҳавай мефаҳмӣ, ки дар ҳамин 15 сантиметр ҳаёт вуҷуд надошт ва дар ҳамин қабатҳо чор давраи аз бар мегирад. Маълум гардидааст, ки асоси зиндагии инсонро бо чор унсури муқаддас баҳо доданд, ки ин ҳам бошад обу оташ ва хоку бод ҳастанд. Миёни ин унсурҳо ягона чизе ки метавонад як марҳиларо барои мардуми баъдина муаррифӣ кунад, ин хок ва бозёфтҳои зерихокӣ мебошанд, ки то ба имрӯз ҳифз шудаанд. Дар Саразми қадим низ зиндагӣ дар чор марҳила, яъне ки чор насли баъдина сурат гирифтааст, ки пайдоиши ана ҳамин гуна оташдонҳо гувоҳӣ аз ин марҳилаҳо медиҳанд. Ва маълум гардидааст, ки ҳар як марҳила ба тарзи хеш, ба хоҳиши хеш ва дар урфу одатҳои ба худ мусоид зиндагӣ кардааст. Оташдонҳое ки дар ин ҷо пайдо шудаанд, ба мисли он ҳастанд, ки мо имрӯз дар зиндагии хеш минтақаеро андова мекунем, яъне ки хеле суфта ва ҳамвор ҳастанд. Ва ин омил ҳанӯз дар обрави Зарафшон ҷой дорад, ки ҳангоми иду маросимҳо мардуми кӯҳистон оташдонҳои хешро тариқи латтаоб тоза мекунанд, то поку покиза бошад. Ва маълум аст, ки ин кирдор ҳанӯз аз давраҳои қадим хоси мардуми ин сарзамин будааст. Ашё ва бозёфтҳои аз ин макон пайдо гардида гувоҳ аз таърих Ва маданияти Саразми бостон ҳастанд, ки таваҷҷӯҳи бузургтарин олимони замонро ҷалб кардаанд. Ҳар рӯз ва ҳар соат ин ҷо навиди тозае аз марҳилаи қадимтарин ба даст меояд. Саразм аз номаш маълум, ибтидои саршавии масалан сари замин, яъне кӯҳистони Зарафшон. Дар ин ҷо қисмати болоби Зарафшон ба итмом мерасад ва ин ҷо Дарғом аст, канали Дарғом, ва сар мешавад аллакай паҳноӣ ба самти Самарқанд ва Бухоро. Пеш аз қалбан аз роҳи абрешим ду роҳи байниқабилавӣ гузаштааст, роҳҳои бузург. Дар таърих яке бо номи роҳи Лоҷувард, ки ҳанӯз ҳазорсолаи чорум ин роҳ аз ҳамин Саразм мегузарад, ки ба мо муяссар гаштааст, ки аз Саразм садҳо садҳо шабою марҷонҳо ва сангҳои корнокардаи лоҷаро пайдо кунем. Бо кӯҳшиносони маҳаллӣ ва бо кӯҳшиносони маркази тадқиқоти илмии Франсия ба мо муяссар гашт, ки мо аз Саразм то охири масҷидҳои кӯҳӣ конҳои қадима, конҳои қадимаи ва сангҳои ороишро таҳқиқ кунем, ки ҳанӯз саразмиён истифода бурданд. Маълум гашт, ки дар Зарафшон лоҷувард, баромадгоҳи лоҷувард вуҷуд надорад ва дар ташхисгоҳҳои Санкт-Петербург, Порис, ки мо бо франсавиҳо аз соли 84 то имрӯз ҳамкорӣ дорем, муяссар гардид, ки исбот кардани лоҷувард аз Бадахшон оварда шудааст, аз Бадахшон. Инчунин дар ҳангоми кофтукови чор давраи мадании Саразм миқдори зиёди бозёфтҳои сангӣ, кӯбакҳо, инчунин сангҳои осиёбҳои дастӣ, оғуракҳо пайдо карда шуданд, ки барои кӯфтани, барои майда кардани ғалла истифода мешуданд. Ҳамаи ин далелҳо гувоҳи аз он аст, ки Саразм ибтидои кишоварзӣ аст. Мо бо шумо дар бинои сеюм қарор дорем. Ин бино ҳам аз сохти меъмории худаш ба як бинои бо ҳашамат, монументалист ва хеле як тарҳи аҷиб сохта шудааст. Дар зер сохта шудааст таҳкурсии асосии бино ва он чиз аҷиб аст, ки тарҳи бино чоркунҷа буда, 15 метр ба 15 метр. Ин сохт боз гуфтаи моро таъсир мекунад, ки меъморон тарҳи биноро пешакӣ таҳриза карданд ва ин бино дар замони хеш баланд буд, то 2-3 метр баланд буд. Баъд аз фирор кардани саразмиён оҳиста оҳиста фарсуда гашт ва натиҷаи ковишҳои бостоншиносӣ, таҳқиқҳои бурдашуда асоснок кард, ки ин бино барои нигаҳдошти маҳсулоти ғалладона истифода мешудааст. Дар ин ҷое ки ман қарор дорам, ду даҳлези бузург, дар қисми шарқӣ ҳам ду даҳлези бузург қарор дорад. Даҳлезҳо девор дар надоранд. Маълум мешавад, ки ғалла аз болои бом рехта мешуд ва дар марказ, ки ҳашта ҳуҷраҳои чоркунҷа боқӣ монданд, дар ин ҳуҷраҳо шахсоне мезистанд, ки онҳо мутасаддӣ барои нигаҳ доштани чи захира, яъне захираи ғалла буданд. Дар ин қабат мо аллакай давраи чоруме, ки мардуми Саразм сукунат кардагиянд, дар ҳамин ҷо муайян кардагием, ки дар ҳамин давра мардум зиндагӣ карда, хонаи истиқоматӣ бунёд кардагиянд. Бо воситаи ҳамин сангҳо ино чизе ки истеъмол мекарданд, чизе ки истеъмол мекарданд, ҳави тайёр карда, мисол хӯрока бошад, бо воситаи гӯшт оташро гирон мекарданд, дар ҳамон ҷо ҳави мепухтану истеъмол мекарданд. Ва боз вақте ки дар мардуми Саразм аллакай коркарди ғалла рушду нумо ёфта буд, ино бо воситаи ҳамин олотҳои меҳнат, ки аз санг иборат буд, бо воситаи ҳамин сангҳо гандума орд карда, баъдтар хамир карда, бо воситаи хамир дар ҳамин олотҳои сангӣ мепухтанд. Баъди худоштани ҳосил дар шафати ёдгорӣ мисли имрӯза маъракаи хирманкӯбӣ баргузор мешудааст. Маъракаи хирманкӯбӣ бо албатта бо як тарзи усули ба худ хос. Барои чи ман хирманкӯбиро қайд кардам? Барои он ки дар таркиби хиштҳои саразмиёни бостон коҳи хело майда карда шуда дар лояш ҳамроҳ карда шудааст. Ҳама ин далели он аст, ки масалан Саразм ёдгории давраи масалан ибтидои кишоварзӣ аст. Шаҳраки Саразм дар масофаи 15 километра аз самти ғарб аз шаҳри Панҷакенти имрӯза ва аз самти шарқ дар 45 километраи шаҳри Самарқанд ҷой дорад. Бино ба гуфти муҳаққиқон, масоҳати ёдгорӣ дар ҳудуди 100 гектар ҷой дошта, имрӯз бо мурури замон баҳри омӯзиш танҳо 35 гектар иҳотаву ҳифз мегардад. Олимон мегӯянд, ки дар ин шаҳри қадима вобаста ба 4 давра шумори гуногуни аҳолӣ ба сар мебурданд ва тақрибан дар бархе аз марҳилаҳо 8000 нафарро ташкил медоданд. Дар давраи Саразми се, давраи тараққиёти Саразм, аз рӯи ҳисоби бостоншиносон тақрибан 8000 нафар зиндагӣ карданд. Инҷа ози мо вақте ки олотҳои меҳнат, мисол аз санг буромадост, сафол буромадост, деволҳои буромадост, инҷа хонаи истиқоматӣ. Дар асоси мине ки мо оли мисол инҷа ҳафриёт нав рафтост, мо қабати поинаи ино оли аниқ намедонем. Мисол таҳрезие ки дар берун ҳаст, давраи чорум ба хонаи истиқоматӣ. Биноҳои маъмурию мазҳабии ҷамъиятӣ, ки бо аломати монументалӣ бо ҳашмат сохта шуданд, аз биноҳои истиқоматӣ, ки дар ин ҷо мо пажӯҳиш кардем, ба куллан фарқ доранд. Биноҳои истиқоматӣ аз хиштҳои хом ва аз ду тарафи хиштҳо якчанд маротиба бо тариқи гуландова пардоз доданд. Вақте ки мо бештар диққат метиҳем, тарзу усули андоваи девор ба шакли гуландова хеле моҳирона, нозукона аз тарафи меъморони Саразм истифода карда шудааст, ки ҳамин тариқ, ҳамин усули тарзи хиштчинӣ, тарзи андова кардан то имрӯз дар байни мардумони мо боқӣ мондааст. Барои чӣ мо мегӯем, ки дар инҷо масалан архитектури монументалӣ пайдо шудааст? Масалан дар вақти сохтани деворҳои дароз ва хонаҳо онҳо плястра ва контрафорс, яъне махсус такягоҳҳоро сохтанд, ки деворҳо мустаҳкам ва устувор бошанд. Дар замоне ки мардуми Саразм сукунат карданд, дар он замон аллакай структури меъморӣ рушду нумо карда буд. Вақте ки мардум хонаи истиқоматӣ месохт, дар ҳамин хонаҳо аллакай архитектура ривоҷ ёфт. Вақте ки мо хонаҳои онҳоро мебинем, хонаи ино як андозаи муайян дорад. Вақте ки хонаи ино 2,5 метр то 3 метр баландие ки дошт, мобайни деворҳои ино сутундевор дошт. Мобайни ин сутундеворҳо аллакай як андозаи муайян буд. 1, 2, 3, аллакай 60. Мисол дуюмаш 1, 2, 3, 60. Шумо 1, 2, 3. Чӣ қадар шумо бинед, сутундеворҳо дар ҳамин замони худ аллакай як андозаи муайян дорад, ки дарак дар он медиҳад, ки дар ҳамон замон аллакай геометрия ривоҷ ёфта буд. Хонаҳои истиқоматӣ нисбатан хурд ҳастанд. Ҳаҷман ҳаст 2 ба 4, 2 ба 3 ё ки 3 ба 3 ҳастанд. Аммо хонаҳои маъмурӣ ниҳоятан калон ҳастанд ва маъбадҳо ҳам ниҳоятан калон ҳастанд. Нахустин навиштаҳо пиромуни Саразми қадима бар он буд, ки гӯё ки ин ҷо макони одамнишин ба шакли як деҳа бошад. Вале олимон таҳқиқ карда тавонистанд, ки ин ҷо қадимтарин шаҳри одамнишин будаасту нахустин фарҳанги шаҳрнишинӣ дар ана ҳамин макон дар минтақаи Осиёи Марказӣ пайдо шуда. Девораҳои хурду бузург ва ҳатто борику ғафсе, ки ин ҷо то ба имрӯз расидаанд, аз марҳилаҳои гуногуни таърихӣ гувоҳӣ дода метавонанд. Ҳамзамон маълум гардидааст, ки мардуми ҳамон замон кӯчаҳои хешро сангфарш мекарданд ва сангфарш намудани кӯчаҳо, ки то ба имрӯз расидааст, аз мардуми Саразм то фарҳанги мо омадааст. Саразм дар ҳазорсолаи 4 ва 3 ба яке аз марказҳои асосии гузаргоҳи роҳи лоҷвард табдил меёбад. Ва баъдан ки инсоният дар натиҷаи таҷрибаҳо, андохтани таҷрибаҳои гуногун ба пайдо кардани баромадгоҳи қалъагӣ даст меёбанд. Ва дар хушбахтона дар шаҳру ноҳияи Панҷакент, дар атрофи кӯҳҳои Мушистон, дар дараи Устод Рӯдакӣ як баромадгоҳи қалъагӣ мавҷуд аст, ки ҳанӯз дар ҳазорсолаи сеюм дастомӯзи ҳунармандони сараз гашта буд. Азбаски дар водии Зарафшон масалан мис ва қалъагӣ хеле зиёд аст, онҳо ба хотири ҳамин дар ин ҷо масалан шаҳр сохтанд ва аз ин далел ки масалан дар ҳамон ҳангоми ҳафриётҳо мо миқдори зиёди кӯраҳо ҳам кӯчак ва ҳам печҳои калоне пайдо кардем, ки дар он ҷо масалан ин маҳсулотро мегудохтанд. Инчунин ду то, якташ вазнаш 14 килограмм, якташ 7,5 килограмм қалъагӣ пайдо карда шуд, ки онҳо ҳатто дастак доранд. Қалъагӣ коркардаш нисбати олоти мисӣ хеле мушкил буд. Барои қалъагиро об кардан, дар таркиби олотҳои мисӣ биринҷӣ ҳамроҳ кардан, ақлу хират, фаҳмиши зиёди кӯҳшиносӣ дар кор буд, лозим буд, ки саразмиён аз ҳамин малакуву дониш, аз ҳамин чиз бархурдор буданд, ки тавонистанд қалъагиро пайдо кунанд, онро ихтироҷ кунанд, баъд як ҳарорати баланд аз он моеъ қалъагиро гиранд ва ба таркиби олотҳои мисӣ биринҷӣ ҳамроҳ кунанд, ки ин дар замони хеш, дар ҳазорсолаи сеюм, ин дар ҳаёти моддию фарҳангию тиҷоратии қабилаҳои аҳди қадими кишоварзӣ як инқилоб буд. Баъдан дар ҳазорсолаи сеюм Сараз ба яке аз марказҳои асосии роҳи қалъагӣ табдил меёбад. Аз рӯи ташхисҳо, ҳамкорӣ бо олимони Франсия, қалъагии Сараз ба тамоми ёдгориҳои ҳамдавли Авруосиё чӣ буд содирот карда мешуд. Чун нахустин бозёфти бостоншиносон аз ин макон табари биринҷӣ буд, маълум гардид, ки ин ҷо мардум ба ҳунармандӣ машғул буда. Пеш аз ҳама кори сафолу оҳан ва сангкориҳо то андозаи рушд ҳам кардааст. Бозёфтҳои пайдошуда аз қабили сангҳои дастгоҳи бофандагӣ, санги тарозуву ҳованҳо барои кӯбидани ғалла, ҳамзамон пайкараҳои сангӣ, ки ба ҳазораи 4-3 пеш аз милод рост меоянд, гувоҳ аз қадимтарин таърих мебошанд. Аввалин зарфҳои сафолӣ дар Сараз мо пайдо кардем ва инчунин зарфҳое ки инҷо пайдо карда шуданд аз зарфҳои барои ошпазхона ва инчунин барои ки мунаққаш ҳастанд, яъне ранг дода шудан пайдо кардааст. Рангҳое ки мунаққаш ҳастанд, зарфҳое ки мунаққаш ҳастанд, асосан дар онҳо расмҳои ҳандасӣ, секунҷа, росткунҷа, чоркунҷа ва инчунин тасвири чилпо ва гандум, чӣ қадр ки гуфтам, мавҷуд ҳастанд. Дар ин ҷо мо ибтидои масалан ҳунари заргариро мебинем. Ҳангоми кофтукови қабри маликаи Сараз миқдори зиёди мӯҳраҳо пайдо шуданд, ки аз фирӯза, ақиқ ва лоҷувард сохта шуданд ва аз ҷиҳати сохт хеле зебо мебошанд. Инчунин 49 дона мӯҳраҳои тиллоӣ низ пайдо шуданд. Дар баробари ин аввалин дар ин ҷо пайдо шуд ҳайкалчаи гилии модархудо, яъне аллакай ҳайкалчаҳо низ месохтанд. Ҳамаи ин ибтидои ҳунармандии мардуми Суғд ва баъдан тоҷикон ҳастанд. Ҳар як макони ин шаҳр имрӯз омӯхта мешаваду вобаста ба он корҳои бостоншиносӣ идома меёбанд. Дар гӯшаи макони зиндагӣ, дар гӯшаи дигар коргоҳ ва ҷои макони нигаҳдории донагиҳо барои кишоварзӣ ва ҷои дигаре макони зисти чорвои хонагӣ муайян шудаанд. Ҳамзамон дар ин шаҳр 7 ҳавзи обкашӣ тақрибан муайян гардидааст, ки бошандагони ин маконро бо оби нӯшокӣ таъмин менамудааст. Имрӯз олимон тақрибан як ҳавзи онро муайян кардаву он ҷоро меомӯзанд. Солҳои қалбӣ, чӣ ки шумо шоҳид ҳастед, дар ҳамин мавзеъ дар 711 мо бинои маъбади офтобпарастро пайдо кардагӣ будем ва соли равон мо дар ҳамин қисмат корро оғоз кардем, дар қисмати шарқии ҳафриёт. Ва вақте ки Поккорӣ кардем, баъди деворҳо як чоҳи мудавварӣ пайдо шуд, изаш пайдо шуд ва барои дақиқ кардани ҳамин чоҳ, ки дасти инсонӣ расидааст, мо то имрӯз дар чуқурӣ то 15 метр ҳафриро давом дода истодаем. Солҳое ки саразмиёни бостон дар ин замон мекарданд, баъд аз хароб шудани ёдгорӣ, баъд аз рафт кӯчидани саразмиён, ин ба як теппаи бузурге шабоҳат дошт. Ки вақте ҳафорӣ кардан, аз дохили ин боқимондаҳои хиштҳои хом, як зарфи пораи зарфи сангин, як олоти биринҷӣ ҳам пайдо кардем, ки гумон меравад, ки ҳамин қабатҳои болоии ҳамин биноҳои маъмурӣ, ки дар инҷо дар вақташ вуҷуд дошт, вайрон шуд ва ҳамин чуқурие, ки кофтани он идома дораду мо то қадри ниҳоӣ, яъне то замини дастнорасе, ки давом медиҳем, пас ба хулосабардорӣ менамоем, ки вазифаи асосии ин чоҳ аз чӣ иборат аст. Олимон маконеро бо умеди ба даст овардани навидҳои тозаи илмӣ мекуфтанд ва ин кор барои мо бисёр аҷоиб тофт. Тасмим гирифтем, то аз ин нуқтаи поёнӣ, ки олимон он ҷо кор доранд, дидан намоем. Ҳарчанд сангҳои ковок ва ҷо хеле хавфнок буд, мо то нуқтаи поёнӣ фаромадем. Айни ҳол мо дар чуқурии 15 метр дар сатҳи замин ҷойгир ҳастем ва ин ҷо кофтуковҳои бостоншиносҳо идома доранд ва олимон бар он умед ҳастанд, ки ҳар қадар поёнтар аз ин ҷо кованд, навидҳои тозаи илмӣ пайдо мекунанд. Зеро чун маълум аст, марҳилаҳои таърихӣ дар саразми бостонӣ бисёр гуногун ҳастанд ва чанд садсола зиндагинома ва фарҳанг ҳамчунон кофтуковҳое, ки ин ҷо бояд пайдо шаванд, зери ана ҳамин хок монданд. Мақсад аз кофтани ҳамин макон дар он аст, ки ин ҷо бояд баъзе чизҳои нодиртар, ки ба асрҳои қадимтарин тааллуқ доранд, пайдо шаванд. Ҳамин гуна фаъолияти бостоншиносон чӣ дар тамизи офтоб ва чӣ дар қари замин сурат мегирад ва мардум кӯшиш мекунанд, то ҷое ки чашми одамӣ то имрӯз надидаасту дасти одамӣ нарасидааст, он ҷоро ҷустуҷӯ кунанд ва он ҷо хазинае пайдо намоянд. Мақсад як аст: пайдо кардани қадимтарин нишонаҳои ёдгорӣ аз ин минтақа. Дар қисмати дигари шаҳр олимони ин макон хумдонро пайдо намуданд, ки дар шакли хоса бунёд ёфтааст. Хумдони мазкур яке аз калонтарин ва қадимтарин хумдонҳое ба ҳисоб меравад, ки дар омӯзишҳои бостонии даҳсолаи охир бо шакл ва сохтори нисбатан хуб пайдо шудааст. Солҳои 89 ба мо муяссар гардид, ки дар ҳамин мавзеи 79 як хумдони дуқабатаи хело бузургҳаҷм, ки масоҳати он ба 3 метру 20 сантиметр, 3 метру 20 сантиметр, дохилаш 3,15 ба 3,15 пайдо кунем, ки ин бори аввал дар қиёс кардем бо дигар ёдгориҳои ҳамҷавор, бори аввал чунин хумдон, ки дар шакли қариб пурра боқимонда пайдо карда шуд. Дар қисматҳои дигари ёдгорӣ ҳам буданд хумдонҳои сафолпазӣ дуқабата. Ин хумдони сафолпазӣ мансуб аст ба охири ҳазорсолаи чорум пеш аз мелод. Чорум пеш аз мелод дохилаш дар шакли гумбаз сохта шудааст. Вақте ки мо таҳлил кардем ҳамчун ҷиҳати илмиашро, дар илми меъморӣ мегуфтанд, ки санъати сохтани гумбаз дар аҳди темуриён пайдо мешавад. Гумбаз. Вале ин хумдони моёфтагӣ ин гумонҳоро ботил сохт ва гуфт, ки не, саразмиёни бостон ҳанӯз 5,5 ҳазор сол пеш дар сохти меъмории хеш ба шакли гумбаз ҳам месохтанд. Ин далели раднопазир аст. Имрӯз тамоми олимон бар онанд, ки шаҳрҳои минбаъдае мисли Самарқанд ва Бухоро, ки сохта шуданд, дар пояи саразм ҳастанд сохта шуданд. Ва вақте ки масалан охири ҳазорсолаи ду, вақте ки як хушкии бузурге дар табиат ба вуҷуд омад, дар ҳамин давра тамоми фарҳангҳо, ҳам фарҳанги Ҳинд, ҳам фарҳанги Чин, ҳам фарҳанги Миср ҳам фарҳанги Рум аз байн рафтанд. Яъне ё аз байн рафтанд, ё шаклашон дигар иваз карданд. Ба хотире ки хушкии бузург сар шуд, ҳатто он дарёе ки байни Арал ва Хазар буд, аз байн рафт, хушк шуд. Дар ҳазорсолаи дуюм Бохтар мегӯянд ватани ҳазор шаҳрҳо. Ин Бохтар имрӯз ҷанубии Тоҷикистон, ҷанубии Ӯзбекистон, шимолии Афғонистон. Ана баъде ки саразмиён аз инҷо кӯч бастанд, якчанд ёдгориҳо аз туркманони ҷанубӣ кӯч бастанд, аз Эрону Афғонистон кӯч бастанд. Инҳо ба соҳилҳои дарёи хушбоду ҳаво манзил гирифтанд ва дар ин ҷо баъд ҳазор шаҳрҳо пайдо мешавад, ки нумӯи он аз ҳамин давраи ёдгории Саразм оғоз меёбад. Ин ҷо саволе ба миён меояд, ки асоси ин зиндагиву тамаддун чӣ касону аз кадом табор будаанд. Он қабрҳое ки 8 қабре ки дар ин ҷо пайдо карда шуд, ҳамашон чеҳраи аврупоӣ доранд ва яъне ба наҷоди ҳиндуаврупоӣ ва шохаи фарғонаи помирӣ дохил мешаванд. Ва баъдан мо медонем, ки масалан аз ин мардум фарҳанги суғд ташаккул ёфт ва суғдиён ва бохтариён ин бевосита гузаштагони тоҷикон имрӯз ҳастанд. Олимон бар он назар ҳастанд, ки поёни зиндагӣ дар ин макон дар асоси гуногунии иқлим ба миён омадааст. Яъне хушсолии бузурги одамони ин маконро ба дигар ҷойҳо бурда. Аз ин макони таърихӣ ва аз мардуми ин макон танҳо пораҳои ашё ва изи дастонашон боқӣ мондааст. Имрӯз таърих ва зиндагиномаи он мардумро олимон дар хаёлҳои хеш месозанд ва менигоранд. Вале чӣ касоне ин ҷо ба сар бурдаанду чӣ рӯзгоре доштаанд, афсонаест, афсона.